чӣ гуна аз сифр барномасози Android шудан мумкин аст? салом дӯстон, ман дар ин навор қадам ба қадам мефаҳмонам ки чӣ гуна аз сифр барномасози Android шудан мумкин аст. Ин навор махсус барои онҳоест ки намедонанд кадом соҳаи барномасозиро интихоб кунанд. Ман имрӯз дар бораи соҳаи Android-барномасозӣ суҳбат мекунам. Дар наворҳои баъдӣ бошад дар бораи дигар соҳаҳои барномасозӣ низ суҳбат мекунам. ҳатман моро пайгирӣ кунед то наворҳои баъдиро аз даст надиҳед. бисёри одамон мепурсанд, оё барои барномаҳои Android-ро сохтан ҳатман таҷриба лозим аст? Бидуни хондан дар донишгоҳҳои олӣ чӣ тавр ва аз куҷо сар кардан мумкин аст? Не, албатта, барои аввалин барномаи Android худро сохтан ба шумо на таҷрибаи чандин сола лозим мешаваду на дипломи донишгоҳҳои олӣ. хушбахтона имрӯз курсҳои бисёре дар шакли пулакӣ ва ройгон ҳастанд ки метавонед пас аз хондани онҳо дилхоҳ барномаи мобилиро созед. танҳо нақшаи дуруст, сабр ва фаҳмиши мантиқии барномасозӣ лозим аст. Android чист ва чаро ин самт муҳим аст? Android ин системаи оператсионии мобилӣ аз ҷониби Google аст ки зиёда аз 3 миллиард дастгоҳ бо ин система кор мекунанд. ҳаррӯз миллионҳо одамон аз барномаҳое истифода мебаранд ки мисли мо барномасозон онҳоро месозанд. аз Instagram то Telegram ва ҳатто барномаҳои хурд барои эҳтиёҷоти шахсӣ. бартарии Android барои барномасозон дар он аст ки open source, яъне кушода аст ва монанди iPhone маҳдудиятҳо надорад. барномаҳо ба забонҳои Java ё Kotlin навишта мешаванд. шумо метавонед аз сифр барнома созед ва онро дар Play Market нашр кунед. ҳатто гурӯҳи барномасозони Apple Swift SDK-ро барои Android баровардаанд. акнун барномасозоне ки танҳо барои дастгоҳҳои мобилии iPhone барнома месохтанд, имкон доранд ки бо як код ҳам барои iPhone ва ҳам барои Android барнома созанд. агар шумо барои худ барномасози Android шуданро интихоб кардед, пас ба омӯзиши он шурӯъ кунед. ҳангоми омӯзиш бояд якчанд этапҳои заруриро ҳатман гузаред. якум ин интихоби забони барномасозӣ мебошад. ҳангоми сохтани барномаҳо барои Android яке аз қадамҳои муҳим интихоби забони барномасозӣ мебошад. дар ин соҳа якчанд забонҳои барномасозӣ мавҷуданд, вале забонҳои маъмултарин ин Java ва Kotlin мебошанд. Java забони аслиест ки аввал барои Android истифода мешуд. он хеле васеъ аст ва барои шурӯъкунандагон мувофиқ аст, зеро манбаъҳои омӯзишӣ ва гурӯҳҳои барномасозон дар интернет зиёданд. Kotlin забони навтар аст ки пурра аз ҷониби Google ва Android дастгирӣ мешавад. он бисёр камбудиҳо ва норасоиҳои Java-ро ислоҳ кардааст. бинобар ин имрӯз дар байни бисёри барномасозон хеле мақбул аст. рӯз то рӯз бисёри барномасозон аз Java ба Kotlin гузашта истодаанд. аз ҳамин сабаб беҳтар аст ки забони Kotlin-ро интихоб кунед. пас аз интихоби забон, онро то ҳадди аксаран меёна омӯзед, аз тағйирёбандаҳо сар карда то функсияҳо. хуб, асосҳои Android. қадами навбатӣ барои барномасози Android шудан ин омӯзиши асосҳои Android мебошад. асосҳои Android асосан аз 5 қисм иборатанд. якум Activity, дуюм Service, сеюм Broadcast Receiver, чорум Content Provider ва панҷум ин Intent мебошад. Activity ин ҳамон чизест ки шумо дар экрани телефони худ мебинед. ҳар як саҳифа дар дохили барнома як активитии ҷудогона аст. сервис қисми бекенди барнома мебошад ки истифодабаранда онро дида наметавонад, вале он яке аз қисмҳои асосии барнома ба ҳисоб меравад. масалан, ҳангоми клик шудани тугмаи муайян бояд дигар саҳифа кушода шавад ё дилхоҳ амал иҷро карда шавад. ҳамаи чунин амалҳо дар қисми сервис иҷро карда мешаванд. Broadcast Receiver паёмҳоро қабул мекунад ва мувофиқи он амалҳоро иҷро мекунад, мисли нишон додани огоҳиномаҳо ё оғози ягон хизматрасонӣ, яъне вазифаи он гӯш кардан, мувофиқи он амал кардан ба амалҳо дар система ё дигар барномаҳо мебошад. Content Provider қисми барномаи Android аст ки маълумотро нигоҳ медорад ва имкон медиҳад ки дигар барномаҳо низ бо он маълумот дастрасӣ дошта бошанд. масалан, барномаи Контакт маълумоти шумораи телефонҳоро нигоҳ медорад. барномаи дигар, масалан барои фиристодани паём, метавонад тавассути Content Provider маълумотҳои дар контакт бударо хонад ё истифода барад. яъне вазифаи Content Provider мубодилаи бехатар ва идорашавандаи маълумот байни барномаҳо мебошад. Intent
ин паёми дохилии Android аст, ки барои муошират байни қисмҳои гуногуни барнома истифода мешавад. Масалан, барои гузаштан аз як активити ба активитии дигар, барои оғоз кардани сервис дар бекграунд ё барои фиристодани паём ба broadcast receiver, яъне вазифаи интент фиристодани супориш ё маълумот байни қисмҳои гуногуни барнома мебошад. фаҳмидани ин 5 мафҳуми асосӣ барои омӯхтани асосҳои Android хеле муҳим аст. интерфейс ва дизайни барнома. пас аз омӯзиши асосҳои Android, шумо бояд ба омӯзиши интерфейс ва дизайни барнома гузаред, зеро ин қисми асосии барнома мебошад, ки истифодабарандагон асосан бо ҳамин қисм кор мекунанд. интерфейс ин намуди зогирии барнома аст, яъне чизе ки корбар дар экран мебинад ва бо он кор мекунад. ба он дохил мешаванд тӯбмаҳо, ҷойҳои воридкунии матн, тасвирҳо, рӯйхатҳо ва дигар қисмҳое, ки мо ҳар рӯз бо барномаҳои мобилӣ истифода мебарем. ин унсурҳо имкон медиҳанд, ки корбар амалҳои муайянро дар барнома иҷро кунад. барои сохтани интерфейс дар Android одатан аз XML забони тавсифи тарҳ, намуди зоҳирии барнома ва материал дизайн, меъёри тарҳбандие, ки аз тарафи Google пешниҳод шудааст, истифода мешавад. архитектура тарҳ ё сохтори код. пас аз омӯзиши интерфейс ва дизайни барнома, шумо бояд ба омӯзиши архитектура тарҳ ё сохтори код шурӯъ кунед, зеро ин низ яке аз қисмҳои зарурии барномасозӣ мебошад. архитектура тарҳ ё сохтори код ин тарзи навиштани коди барнома мебошад, ки он хонданаш осон, нигаҳдорӣ ва капрел карданаш қулай ва санҷиданаш имконпазир бошад. усулҳои маъмулии навиштани код ин MCV, яъне Model View Controller. дар ин қисм мо бояд аввал кодҳоеро нависем, ки ба моделҳо марбутанд. пас аз он кодҳое, ки ба намуди зоҳирии барнома, яъне интерфейс ҷавобгӯ мебошанд. пас аз он кодҳое, ки ба контроллерҳо марбутанд. MVI Model View Intent. дар ин қисм низ аз ҳамон стратегия истифода мебарем. танҳо ба ҷои контроллерҳо мо бояд кодҳои ба интентҳо марбут бударо нависем. ҳар яке аз ин унсурҳо муносибати байни маълумот, яъне модел, мантиқ, логик ва интерфейс, яъне юзер интерфейсҳо муайян мекунанд. Google тавсия медиҳад, ки барномаҳо бо истифода аз Android Architecture Components сохта шаванд, ки ба принсипҳои MVVM, яъне Model View, View Model асос ёфтааст. дар хотир доред, архитектура тарҳ ё сохтори код ҳатмӣ набуда, он танҳо маслиҳат ё роҳнамо аст, ки метавонед онро вобаста ба лоиҳа тағйир диҳед. нигаҳдории маълумот, яъне storage. пас аз омӯзиши архитектура ё тарҳи коднависӣ, шумо бояд қисми нигаҳдории маълумотҳоро омӯзед. агар надонед, ки маълумот бояд дар куҷо сабт карда шавад, шумо барномаҳои калонҳаҷмро сохта наметавонед. дар дастгоҳҳои Android нигаҳдории маълумот ба ҷойҳои дахл дорад, ки дар он маълумот мисли матнҳо, суратҳо, видеоҳо ва мусиқӣ сабт мешаванд. он аз ду қисм иборат мебошад. Intent Storage, яъне нигаҳдории дохилӣ, маълумотҳое, ки танҳо ба барномаи шумо тааллуқ доранд, дар ин ҷо нигоҳ дошта мешаванд. ин маълумотҳо махфӣ, яъне private мебошанд, ки дигар барномаҳо ба он дастрасӣ надоранд. барои нигаҳдории маълумотҳо дар ин қисм, шумо метавонед аз Share Preferences, Data Store, Room Database ва File System истифода баред. дуюм, External Storage, нигаҳдории берунӣ. ин фазои умумие мебошад, ки ҳамаи барномаҳо метавонанд маълумотҳоро дар он хонанд ё сабт кунанд. он ба ду қисм ҷудо мешавад: Public Directory ва Private Directory. Public Directory яъне макони умумӣ. ҳамаи барномаҳо метавонанд ба онҳо дастрасӣ дошта бошанд. масалан, суратҳо ё мусиқӣ. дигар барномаҳо низ метавонанд аз он суратҳо ё мусиқиҳо истифода баранд. Private Directory яъне макони хусусӣ. танҳо ба барномаи шумо тааллуқ доранд, вале дигар барномаҳо метавонанд бо иҷозати махсус, ки шумо ба онҳо медиҳед, дастрасӣ пайдо кунанд. системаҳои назоратии версия, яъне Version Control System. пас аз омӯзиши нигаҳдории маълумот, ҳатман системаи назоратии версияро омӯзед. бе ин чиз шумо наметавонед бо ягон гурӯҳи барномасозон кор кунед ва умуман ин қисм кори шуморо хеле осон мегардонад. системаи назоратии версия ин воситаест, ки ҳамаи тағйиротҳои воридшуда ба файл ё гурӯҳи файлҳо нигоҳ дошта мешаванд, то шумо тавонед дар вақти дилхоҳ ба версияҳои қаблӣ баргардед.
ин як қисми муҳим дар барномасозӣ аст, зеро кӯмак мекунад тағйиротҳоро назорат кунед ва ҳангоми зарурат ба версияҳои қаблӣ баргардед. Бо дигар барномасозон якҷоя кор кунед. Ба системаи назоратии версия дохил мешаванд гит, гитхаб ва гитлаб. Ба ҳамин тавр дӯстон, шумо дидед ки роҳи барномасози Android шудан чандон душвор нест. Танҳо қадам ба қадам омӯзед, машқ кунед ва рӯзе ҳатман барномаи шахсии худро месозед. Дар ёд доред, барномасоз шудан ин танҳо омӯзчи код нест, балки омӯзчи фикр кардан ба шакли мантиқист. Агар имрӯз оғоз кунед, пас баъди чанд моҳ ҳатман натиҷаро мебинед. Дар наворҳои баъдӣ ман боз дар бораи қадамҳои амалӣ ва таҷрибаи шахсии худ дар сохтани барномаҳои Android нақл мекунам. ҳатман обуна шавед то наворҳои баъдиро аз даст надиҳед.